ҳамасола санаи 10 ноябр дар кишвар ҳамчун рӯзи милитсия қайд карда мешавад. ҷамъомади тантанавии вилоятӣ ки дар кохи рӯдакӣ бо ҳузури раиси вилоят ва иштироки кормандону хизматчиён ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилаи вилоят баргузор гашт, бо даровардани парчами давлатӣ ва садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода кулли ҳозирин, хизматчиён, афсарону сарбозон ва собиқадорони соҳаро бо рӯзи милитсия шодбош намуда, аз фаъолияти пурсамар ва натиҷабахши ин ниҳоди қудратӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пойдории сулҳу суботи кишвар ёдовар гашт. таъкид гардид, ки давоми 31 соли соҳибистиқлолии мамлакат милитсияи тоҷик тавонист дар назди халқу ватан рисолати касбии хишро сарбаландона иҷро намуда, аз имтиҳони сангини таърихӣ гузарад. маҳз бо таваҷҷӯҳ, дастгирӣ ва пуштибониҳои доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фаъолияти пурсамари кормандони мақомоти корҳои дохила шароити муосиру арзанда фароҳам оварда шуда, хизматчиён пайваста таҳти ғамхории давлату ҳукумат қарор доранд. дар вилояти Суғд дар асоси нишондодҳои пешвои миллат аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд як қатор тадбирҳои мушаххас рӯи даст гирифта мешавад, чунончи таъмиру таҷдид ва бунёду навсозии бинои маъмуриву хизматии раёсати вазорати корҳои дохила дар вилоят ва зерсохторҳои он дар шаҳру навоҳӣ, муҷаҳҳазнамоии он бо навтарин дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ, фароҳам овардани шароити арзандаи кору фаъолият ва дастгирии иҷтимоии кормандону хизматчиён мунтазам роҳандозӣ карда мешавад. дар идомаи суханронӣ роҳбари вилоят таъкид дошт, ки милитсияи тоҷик давоми солҳои соҳибистиқлолӣ тавонист имтиҳони таърихиро сарбаландона гузаштаву дар пойдории сулҳу субот, барқарорсозии сохти конститутсионии кишвар саҳми арзанда гузорад. дар ҷомеаи ҷаҳонӣ падидаҳои нави ҷинояткорӣ аз қабили терроризму экстремизм, одамрабоӣ, гаравгонгирӣ, хариду фурӯши одамон, ҷинояткории муташаккил, муомилоти ғайриқонунии яроқу аслиҳа ва маводи мухаддир авҷ мегирад, ки фаъолият ва масъулиятнокии кормандони мақомоти корҳои дохилиро боз ҳам дучанд мегардонад. маҳз дар натиҷаи заҳмату талошҳои шабонарӯзии кормандони милитсия ва фаъолияти муназзами онҳо бо дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, осудагиву суботи кишвар ва тинҷиву амнияти шаҳрвандон таъмин гардида, пеши роҳи содиршавии ҳазорон ҷиноят гирифта шуда, ашхоси ҷинояткор ошкор, дастгир ва ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. раиси вилоят аз саҳми арзандаи кормандони мақомоти корҳои дохила ёдовар гашт. зимнан зикр гардид, ки хизмати шабонарӯзӣ ва шуҷоату қаҳрамонии кормандону хизматчиёни мақомоти дохила дар роҳи барқарор намудани сохти конститутсионӣ, устувор гардонидани сулҳу осоиш ва оромии ҷомеа ҳамчун намунаи олии садоқат ба ватан ва давлату миллат арзёбӣ мегардад. сипас сардори раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти Суғд Абдулло Навҷувонов номаи шодбошии вазири корҳои дохила Раҳимзода Рамазон ҳамроҳро ба саҳми ҳозирин расонида таъкид дошт, ки кормандону хизматчиёни мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд минбаъд низ дар иҷрои рисолаи касбӣ ва савганди хеш содиқ буда, баҳри ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандон, оромии ҷомеа ва тартиботи ҷамъиятӣ, мубориза бо ҳама гуна ҷинояткорӣ, донишу малака ва тамоми нерӯву қувваи худро сарфа менамоянд. дар фазои тантанавӣ гурӯҳи калони кормандони мақомоти корҳои дохилии вилоят бо сипоснома ва тӯҳфаҳои пулии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд нишони серисинагӣ барои иштироки фаъолона дар амалиёти махсус аълочии милитсия қадрдонӣ карда шуданд. чунин таваҷҷӯҳ, дастгирӣ ва ғамхориҳои доимӣ нисбати кормандони милитсия боиси ифтихор ва рӯҳбаландии ҳар як хизматчии он аз сарбози қаторӣ то генерали олирутба гардида, савганди вафодорӣ ба халқу давлатро ба забон оварданд. милитсияи тоҷик дар тӯли фаъолияти худ дар пойдории сулҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзанда дорад ва бевосита баъди ҷангҳои шаҳрвандӣ милитсияи тоҷик тавонист, ки саҳми арзандаи худро дар таъмини волоияти қонун, тартиботи ҷамъиятӣ беандоза гузорад ва бовари комил дорам, ки милитсие ки айни ҳол фаъолият мекунад дар ҷумҳурии Тоҷикистон пурра аз удои вазифаҳои хизматии худ баромада, дар оянда саҳми арзандаи худро дар пешравии ҷамъият, дар пешравии гулгулшукофии ҷумҳурии Тоҷикистон боқӣ хоҳад монд. дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ дида мешавад ва пайваста аз дастгириҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти корҳои дохилӣ рӯи болида гирифта фаъолияти худро то чанд ҷо нов мекунад.
با باوری گفتم میتوانیم که نسل جوان میلیسیای تاجیک از عهده اجرای وظیفه‌های واگذار گردیده با سربلندی میبرند. دولت و حکومت و رهبریت وزارت کارهای داخلی شرایط فراهم آورده است که در داخل و خارج کشور کادرهای بلند اختصاص تربیت یابند و صف میلیسیا را پر نمایند. محض با دستگیری و غمخوری حکومت امروز در مقامات کارهای داخلی شرایط زمانوی فراهم آورده شده است که ما کارمندان مقامات کارهای داخلی بهر تامین امنیت دولت و حفظ ترتیبات جمعیتی پیشگیری حقوق ویرانکنی و جنایتکاری سعی و کوشش می‌نماییم. خدمت در مقامات میلیسیا بسیار پرشرف است. در برابر این از هر یک کارمند مسئولیت بلند را طلب می‌نماید. امروزها در صف‌های مقامات میلیسیا کارمندان شجاع و دلیر فرزندان با آر و ناموس ملت خدمت میکنند. در شرایط حاضره بعد از به استقلالیت نائل گردیدن جمهوری عزیز ما محض با تشبث سرور دولت ما پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اساسگزار صلح و وحدت ملی جناب علی محترم امامعلی رحمان برای کارمندان میلیسیا شرایط‌های مساعد فراهم آورده شده‌اند. آنها با تکنیک حاضر زمان تجهیزات‌های مهم جای کاری خوب بر هوا تامین کرده شدند و از این سبب کارمندان میلیسیا را ضرور است که برای این غمخوری‌های سرور دولت کارها را دوچند نموده خدمت را به درجه عالی به جا آورند. در فرجام برنامه رنگینی کنسرتی پیشکش اهل نشست گردانیده شده سرودهای ترنم کننده فعالیت شبانه روزی میلیسیا، وصف وطن، صداقت به خلق و ملت، خدمت‌های شایان پیشه‌های ملت از جانب صنعتکاران صدا داد که باعث بالید خاطری اهل نشست گردید. чорабинии тантанавие ки бо муносибати рӯзи кормандони милитсия дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд баргузор гашт аз маросими гулчанбаргузорӣ ба пояи муҷассамаи ёдгорӣ оғоз ёфт. роҳбарият ҳайати шахсӣ ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти суғд бо гузоштани гулчанбар ва гулҳои тару тоза аз корнамоии фарзандони содиқи ватан ки барои таҳкими пояҳои давлатдорӣ ва барқарор намудани сохти конститутсионӣ ҷон бохтанд ёдоварӣ намуда диловарию матонати онҳоро ситоиш ва барои насли имрӯзи милитсия мактаби омӯзишу пайравӣ унвон карданд. ҷаласа идона бо ворид намудани парчами давлатӣ ва зинда сароидани суруди миллӣ оғоз ёфт. нахуст сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд генерал-майори милитсия абдулло навҷувонов бо маърузаи табрикотӣ аз кору пайкори ба нафъи осоиштагӣ ва пешрафту тараққиёти давлатгузоштаи кормандони милитсия татбиқи сиёсати давлатӣ аз ҷониби онҳо дастовардҳои мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти суғд ва таваҷҷӯҳу ғамхории роҳбарияти олии кишвар нисбати мақомот ба ҳозирин маълумот дод то ин ки хотири кормандони барои тинҷиву осоиштагии шаҳрвандон ва барқарор намудани сохти конститутсионӣ ҷонбохта осуда бошад бо дақиқаи хомӯшӣ аз онҳо ёд карданд. дар ҷараёни ҷамъомади тантанавӣ фаъолияти назаррас ва ба нафъи ҷомеа анҷомдодаи кормандонро қадршиносӣ карданд. аз ҷумла бо фармоиши вазорати корҳои дохилӣ аз ҳисоби кормандони шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат 5 нафар бо ифтихорномаи фахрӣ, 3 нафар бо раҳматнома, 2 нафар бо сипосномаҳо аз номи вазири корҳои дохилӣ, 3 нафар бо медали барои хизматҳои шоён, 1 нафарӣ бо медалу нишонҳои садоқат барои саҳми арзанда дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ барои иштироки фаъолона дар амалиёти махсус аълочи милитсия ҳавасманд карда шуданд. инчунин бо фармоиши раёсат 51 нафар бо сипоснома ва 5 нафар бо рутбаҳои навбатӣ қадршиносӣ гардид. ҳамчунин дар арафаи иди касбӣ бо ибтикории роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд ба ҳар кадоме аз 30 оилаи фафтидагон ба маблағи 700 сомонӣ, 30 маъюби соҳа 500 сомонӣ, 1 нафар иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ 2000 сомонӣ, дар ақибгоҳ хизмат намуда 1500 сомонӣ, ба ҳар нафар 20 ҷанговари интернационалист 500 сомонӣ, 2 бартарафкунандаи садамаи Чернобил 1000 сомонӣ ва ба ҳар кадоме аз 30 собиқадори мақомот 500 сомонӣ кӯмаки якдафаина расонида шуд. рӯзи касби милитсияи тоҷикро ки ин мақомоти бисёр бонуфуз ва муҳиме ки дар ҳал сония ҳар вақт барои пешгирӣ кардани ҷиноят амру суботи халқ саҳмгузор мебошанд муборакбод гуфта ба кулли кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва саломатӣ оилаи устувор сарбаландӣ таманно доранд. бигзор дар ҷумҳурии тоҷикистон сулҳу оромиш пойдор бошаду кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар хизмати халқ ва софдилона ба халқу ватани худ хизмат намоянд.
10 ноябр ҳамчун рӯзи милитсияи тоҷик бо шукӯҳ ҷашн гирифта мешавад. Бахшида ба иди касбии кормандони мақомоти милитсия дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз ҷумла дар шаҳри Бӯстон чорабинии идона баргузор гардид. Раиси шаҳри Бӯстон кормандону собиқадорони мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо рӯзи милитсияи тоҷик табрик намуда илова намуд, ки маҳз бо дастгириву ғамхории бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи солҳои охир мақомоти корҳои дохилии кишвар ба ниҳоди пуриқтидори таъмингари тартиботи ҳуқуқӣ ва таҳкими қонуният, сипари боэътимод ва кафили амнияти дохилии кишвар табдил ёфтааст. Гуфта шуд, ки саҳми кормандони мақомоти корҳои дохилии шаҳр дар мубориза бо ҷинояткорӣ, терроризму экстремизм, савдои одамон, муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир, таҳкими субот, тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи моликияти давлат ва шаҳрвандон беназир буда, ин рисолати пуршарафро дар назди давлату ҷомеа сарбаландона иҷро мекунанд. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти кормандони мақомоти корҳои дохилии кишварро мусбат арзёбӣ намуда иброз медоранд, ки ман ба ақлу заковат, донишу маҳорат, поквиҷдонӣ, ватандӯстиву меҳанпарастии ҳар кадоми шумо бовар дорам ва мутмаъинам, ки минбаъд низ аз иҷрои вазифа ва супоришҳое, ки давлату халқи Тоҷикистон дар назди шумо гузоштаанд, сарбаландона мебароед. Бо такя ба бовариву эътимоди роҳбарияти олии кишвар итминони комил карда шуд, ки ҳар як корманди мақомоти корҳои дохилии кишвар минбаъд низ ҳамчун симо ва оинаи воқеии давлат рисолати касбии хешро ба анҷом расонида баҳри таъмини зиндагии осоиштаи мардум, таъмини ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд, нерӯи маънавию ҷисмонӣ, маҳорати касбӣ ва донишу малакаи касбии худро дариғ намедоранд ва ба халқу ватани азизамон беғаразона бо дасту дили пок, содиқонаву софдилона хизмат мекунанд. дар интиҳои чорабинии идона ба як қатор пешсафони мақомоти корҳои дохилии шаҳр, собиқадорон ва ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангард медалҳои соҳавӣ, рутбаҳои навбатӣ ва сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Бӯстон тақдим карда шуд. баҳри болидахотирии аҳли нишаст барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод гардид. гузориши Субиддини Шаҳобиддин, Фахриддини Ҷамолиддин, Шоира Мубинзода барои барномаи иттилоотии ахбор. дар ҷамъомади идонае ки дар шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии нақлиётбудаи вилояти Суғд доир гашт, роҳбарияти мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ноҳия, сардори роҳи оҳани шаҳри Хуҷанд, собиқадорони мақомот, аъзои оилаи кормандони фавтида ва ҳайати шахсӣ иштирок доштанд. сардори шӯъбаи мазкур подполковники милитсия Искандар Асрорӣ номаи табрикотии вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ва таманниёти сардори раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт, генерал лейтенанти милитсия Искандар Солиҳзодаро ба муносибати рӯзи кормандони милитсия ба саҳми ҳайати шахсии мақомот расонида бо маърузаи табрикотӣ баромад намуд. мавсуф зимни суханронияш қайд намуд, ки фаъолияти пурсамари милитсияи тоҷик ин роҳи қаҳрамониву мардонагӣ ва роҳи хидмат ба халқу ватани хеш буда, саҳми кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар таҳкими сулҳ ва устувории пояи давлатдорӣ, ҳифзи тартиботу оромии ҷомеа назаррас аст. таъмини тартиботи ҳуқуқӣ, ҳифзи ҳаёту саломатӣ ва амнияту тартибот дар фурудгоҳ ва истгоҳи роҳи оҳан вазифаи боифтихору масъулиятнокест, ки милитсияи дар нақлиёт буда иҷро менамояд, то ин ки мусофирону меҳмонони аз ин иншоотҳои муҳими давлатӣ истифодабаранда бехатарияшон таъмин бошад ё ҳамлу нақли молу ашёи онҳо бехавф ба макони таъиншуда расад. кормандони милитсия рисолати касбии хешро сарбаландона иҷро менамоянд. меҳмонон низ ба сухан баромада фаъолияти заҳматталаби милитсияро ба хотири тинҷиву осоиштагӣ, муборизаи беамон бар зидди ҷинояткорӣ, риояи қонун ва татбиқи адолати ҳуқуқӣ ситоиш карданд. дар рафти чорабинӣ кормандони фаъол, ки дар соли 2022 ба нишондиҳандаҳои баланди хизматӣ ноил гардиданд, бо сипоснома, ифтихорнома, медалу тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуданд. собиқадорони соҳа ва аъзои оилаи кормандони фавтида низ аз кӯмаки дафъаинаи моливу пулӣ бархурдор гардиданд. ҳамчунин ба иштирокҷони ҷамъомади тантанавӣ барномаи фарҳангӣ манзур карда шуд.
бахшида ба таҷлили рӯзи кормандони милитсия дар кӯхи фарҳанги ноҳияи спитамен чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур ҳайати шахсии милитсияи ноҳия, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, собиқадорони соҳа, намояндагони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ва қудратии ноҳия, раисони ҷамоатҳо, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва дигар қувваҳои ёррасони милитсия иштирок намуданд. Дар оғози чорабинӣ раиси ноҳияи спитамен суханронӣ ва зикр намуд, ки кормандони мақомоти милитсия зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ бо нишон додани садоқат ба савганди хеш дар муқобили ҳама гуна зуҳуроти ҷиноятӣ дар сафи пеши мубориза истода, дар амал бо нишон додани натиҷаҳои назарраси хизматӣ муҳофизу мубориз ва сипари бо эътимоди Тоҷикистон ва халқи кишвар будани худро исбот намуданд. Ҳамчунин зикр намуд, ки таъмини тартиботи ҳуқуқӣ ва қонуният, ҳифзи ҳаёти осоиштаи шаҳрвандон вазифаи бо ифтихор ва масъулиятнок буда, ҷомеа ва давлат ин вазифаҳоро ба дӯши мақомоти милитсия вогузор намудааст. Дар идомаи чорабинӣ сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳия низ суханронӣ намуда, саҳми кормандони милитсияро дар таъмини тартибот ва амнияти давлат муҳим арзёбӣ намуд. Аз ҷумла зикр дошт, ки имрӯзҳо дастовардҳои муҳиму беназири давлат ба мисли истиқлолият, сулҳ, ваҳдат, бехатарӣ ва ҳаёти осудаву осоиштаи мардуми кишварро бе саҳми милитсия наметавон тасаввур кард. Сипас аз ҷониби роҳбарияти мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, вазорати корҳои дохилӣ, раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи спитамен як қатор кормандони фаъол бо сипоснома, ифтихорнома, медалу нишонҳои ҷашнӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуданд. Дар қисмати дуввуми чорабинӣ барномаи фарҳангии санъаткорони ноҳия пешкаши иштирокчиёни чорабинӣ гардонида шуд. суруду таронаҳо дар васфи истиқлолият, дӯстдорӣ, ватан модар ва дигар мавзӯъҳои тараннумкунандаи дӯстиву рафоқат, ишқу муҳаббат дар иҷрои санъаткорони ноҳия манзури иштирокчиёни чорабинӣ гардид. ҳамин гуна ҷамоатҳои тантанавии идона ба муносибати рӯзи милитсия дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баргузор гардида, ҳомиёни назму тартиботро ба иди касбӣ табрик намуданд.